ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ. номи ман Шаҳром. имрӯз пешкаши шумо як ҳавлии бениҳоят хубро мекунем, ҳам ҳавлӣ, ҳам замини фурӯшӣ бо нархи дастрас. ҳатман навора то охира тамошо кунед, марҳамат, сар мекунем. чӣ хеле ки диден дӯстони гиромӣ, ҳавлӣ сари роҳ мебошад, 29 сотиқ замин аст. 8 сотиқ замин ин замини ҳавлӣ ва 29 сотиқ замин ин замини боғ мебошад. ҳам алоҳидаам фурӯхта мешавад, ҳам обчиам фурӯхта мешавад. марҳамат, хонаро шурӯъ мекунем. ҳавлӣ 4 дар хона дорад ва аз 2 бино иборат аст. якум бино бинои истиқоматӣ мебошад. марҳамат, шурӯъ мекунем. марҳамат дӯстони гиромӣ, ин якум ҳуҷра мебошад ва ваннаву туалетам дорад. обши дар хона 2 ванна 2 туалет мебошад ки яке аз онҳо алоҳида ва дар берун ҳастанд, дигараш ки ҳозир шумо диден якҷоя ва дар даруни бино ҳастанд. мегузарем ба хонаи навбатӣ, яъне дуюм ҳуҷра. чӣ хеле ки мебинен хонаҳо ремонт доранд ва айҷати светшам гуфтанем бародаро ки свет ҳамавақта ҳаст, 24 соата, обшам ҳамавақта. камтар пас бо обшам нишон медем. сеюм ҳуҷра. ҳавлӣ бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад. медроеву зиндагӣ мекунӣ. ва мегузарем ба охирон ҳуҷра. дӯстони гиромӣ, ин ягона ҳуҷрае мебошад ки ремонт надорад. бинои истиқоматиро буд карда мегузарем ба дигар бино ва 21 сотиқ замини боғ. баъд аз он ман нархи ҳавлиам мефаҳмонам, боварӣ дорам махкулто мешавад. тамошо давом тием. дӯстони гиромӣ, чӣ хеле ки гуфтем об ҳамавақта мебошад, напоршам зура. ина марҳамат водопровода бинед. ин дӯстони гиромӣ аловхона мебошад, баъзеҳо ҳезмхонаш мегӯянд. инҷо бародаро як қисми ҳамун замини боғ мебошад. камтар пас ҳаминҷа пурратар мефаҳмонем, нишонто метиҳем. ҳозир боша мегузарем ба ошхона. ина дӯстони гиромӣ кухнӣ, яъне ошхона ва чӣ хеле ки қайд кардагӣ будем, бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. инҷо бошад бародаро ваннаву туалети берунӣ алоҳида. инҷо ванна ва инҷо бошад ҳоҷатхона. тамом дӯстони гиромӣ, хонаҳоро буд кардем, мегузарем ба боғи 21 сотиқа. ина дӯстони гиромӣ, марҳамат, ҳамон боғи гуфтагимон бениҳоят калону зебо мебошад. 21 сотиқ замин аст. марҳамат, шумо баъзур тамошо карданаш гирен. ма боша маълумоти хонаро боз як бори дигар такрор мекунам ва нархшам мефаҳмонам. 29 сотиқ замин мебошад, 8 сотиқ замини ҳавлӣ, 21 сотиқ замини боғ, 4 дар хона дорад, 2 ванна 2 туалет, як ваннаву туалет алоҳида дар берун, дигариш бошад дар даруни хона сабмишонӣ мебошад. аловхона, яъне ҳезмхона дорад, чойлоб, навес. ҷойгир аст дар ҳаёти нав. 500 метр то мошинбозорано рафта, аниқтар агар фаҳмонем, мобайни мошинбозору корвонда ҷойгир аст. сари роҳ мебошад. свет ва обқати ягон хел проблема нест, 24 соата мебошанд. дар наздикии хона мактаб, пури магазин, молбозор, мошинбозор, хулос ҳама чизи лозима дар наздикии хона мебошад. документошам 100% документ, сертификат, ҳама чия дорад ва нархаш бошад 500 000 сомонӣ. яъне ки ҳам ҳавлӣ бо тамоми чизу чорааш, ҳам боғи калон,
ҳамаш 500 000 сомонӣ меистанд, бо савдоам мешавад ва шумо метавонед алоҳида харидорӣ кунед, яъне ҳавлия ҷудогона аз замин, замина ҷудогона аз ҳавлӣ харен. дар ин ҳолат 500 000 неву хеле арзонтар мешавад нарх. ва ба сексия ҳам, яъне квартира дар шаҳри Душанбе алишам мешавад, аз сехонага кам набошад. марҳамат дӯстони гиромӣ, рақамҳои соҳибуш дар рӯи экранай. ҳавли ҳамагӣ 100 метр аз роҳ дур мебошад ва рақамҳои 985 30 55 ватсап имо доранд. марҳамат бародаро, аз номи канали Dom.tj гап занед, насиб савдои хуб мешавад. мо боша хайру хуш мекунем. То боздид, барори кор шумода. Худо нигаҳбонтон бошад.